дидори дастаҳои футболи душанбе ва равшан дар доираи рақобатҳои даври панҷуми чемпионати тоҷикистон сергол сурат гирифт. бозии мазкур дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе баргузор шуда бо ҳисоби 4-2 ба суди дастаи Душанбе хатм шуд. дар дақиқаи 12-уми рақобат дастаи равшан тавассути худгол ба пеш баромад. футболбози дастаи Душанбе Алишер Эргашев ғайри чашмдош тӯбро ба дарвозаи хеш ворид кард ва ҳамин тавр меҳмонон бартариро ба даст гирифтанд. дар дақиқаи 29-уми рақобат Муҳаммад Ризомов голи ҷавобиро зада таносубро барқарор кард. қисмати аввали рақобат бо натиҷаи 1-1 ҷамъбаст шуд. дар 45 дақиқаи қисмати дуюми вохӯрӣ голҳои зиёд зада шуд. дар дақиқаи 51-уми рақобат аз ҳайати дастаи равшан ҳамлагар Аваз Қамчинов таносубро барқарор кард. дар дақиқаи 66-ум футболбози дастаи Душанбе Иззатулло Рӯзиев голи дуюми соҳибони майдонро ба самар расонид. дар дақиқаи 75-уми бозӣ Амир Мемари Манеш голи сеюми дастаи Душанберо ба самар расонид. Иззатулло Рӯзиев дар дақиқаи 87-уми рақобат тавассути иҷрои зарбаи 11-метра голи чаҳорумро ба дарвозаи равшан зад ва ҳамин тавр вохӯрии мазкур бо ҳисоби 4-2 ба суди дастаи Душанбе хатм гардид. анҷоми бозии дӯстони арчманд гузориши мустақимо ба анҷом мерасад аз рақобати дастаҳои дар бозии дастаҳои футболи эсхатаи шаҳри Хуҷанд ва Истаравшани Истаравшан мухлисон шоҳиди задани 5 гол гардиданд. ҳамин гуна дар дақиқаи 23-уми вохӯрӣ соҳибони майдонро футболбоз Акобир Тураев бо зарбаи нишондаси худ ба пеш баровард. футболбозони дастаи Истаравшан дар дақиқаи 35-уми рақобат голи ҷавобиро ба самар расониданд. муаллифи зарба Ҷаҳонгир Сафаров гардид. дар дақиқаи 59-уми рақобат эсхата бори дуюм ба пеш баромад. муаллифи голи навбатии эсхата Мубинҷон Мубинов эълон карда шуд. дар дақиқаи 76-уми рақобат Истаравшаниҳо ба голи сардодаашон посух гардониданд. Отабек Каримов ҳисобро 2-2 сохт. дар дақиқаи якуми изофанамудаи охири рақобат футболбози дигари Истаравшан Фирӯз Раҳматов голи ғалабаовари Истаравшанро ба дарвозаи эсхата зад ва ҳамин тавр Истаравшан дар сафар бо ҳисоби 3-2 эсхатаро ноком сохт. ин дуюмин ғалабаи Истаравшан дар 4 бозии чемпионати Тоҷикистон маҳсуб мешавад. дастаи навкори чемпионат эсхата бошад бори дуюм аст ки шикаст мехӯрад. ва эсхата ба сафар мебарояд ва бо файзкан рақобат хоҳад кард.